Ассалому алейкум духтарако, сози назин. Ана хуш омадин ба канали мо. Имрӯза абзори мо дар бораи ана ҳамин мешавад, яъне собуне ки мисол мыла, жидка, мисол жидкаи мыла ки русия одат кардагим тоҷикида мое мешавад, чӣ хеле мешавад намедонам, касе дона дар вай нависонад. Ина дар бораи ана ҳамин гуфта мегзарем духтаро. Ина ҳаминам як донаш туҳфа буд, туҳфа, як дона аз ҳамин, як дона аз зубной паста, шотка, иҷа бод дорад ёржик духтаро, нигаҳ кунед. Ёржик дорад, зубной паста, шотка, ина ҳамин футлярош кати падарка буд, кати ана ҳамин, агар кати мо 2000 да духтаро харид кунем, ин 1800 рубл буд, ёнашта бо як собуна ки дигар гирифтем шуд 2000 рубли духтаро. Падарка омад ин духтаро барои ман якташ, якта дигарша яъне ҳамун офисе ки ман бор мегирам, ҳамҷа мисол бози ташкил карда будам, дар ҳамҷа иштирок кардам, яъне як ҳамин собунакам бурд кардам, шукронаи худо ҳаминаштам. Ана баъд инош мисол падарка будан, якташ барои туҳфа буд. Ана духтаро ана ҳамин чизо. Ин собун духтаро вақте ки дастатона мешӯен, составаш 100% мисол натурални аст. Вақте дастатона мешӯен ку дастатона хушк намекунад. Даже мисол баъд аз шушта қоқ кардан худтон хит мекунен ки мисол дастатон хушк нестай. Мисол крем требовать намекунад дасти шумо да. Ана ҳамида метонен духтаро гирин, истифода барен. Қимат неста 250 рублай. Ина мехарен мисол яктай ана ҳамин чандин моҳҳо да шумо да бас мекунед. Ин барои ҳам кӯдако ҳам истифода бурда мешавад духтаро. Ҳам калоно ҳам кӯдако барои ин ки химия надорад, мо метавонем аллакай барои дасти кӯдако ҳам ана ҳамин вайро собунро истифода барем духтаро. Барои ана ҳамиқа ин кокосу апелсин дорад аз составаш боз. Барои ҳамиқа духтаро буш бениҳоят бӯи хуб дорад. Хай биёем кушоем мебинем. И чанд грамм бошад? 300 миллилитр будай духтаро. Ина коробкача худшам бениҳоят мисол вақте мекушем чӣ қадр хушрӯай духтаро. Даже приятно меган ку. Ина вайшам бениҳоят сахти нағзай духтаро. Шумо метавонед аллакай мисол ин нахаридем моҳи дигар аз дигаро харин ҳам ина ҳамчун мисол дозатор меган ку. Ина ҳамчун ҳамхали истифода бурда метавонед. Дар мисол ваннаи худтон мемонед истифода мебаред. Аллакай чандин та аз ҳамин ма истифода бурдагиам духтаро. Беҳтарин собунае метавонед истифода барен. Мисол аз магазинам фикр мекунам ки мехарем. Барои ана ҳамиқа шумо метавонед духтаро аз ҳамин ширкат ҳам пул кор кунед, ҳам барои рӯзгор чиз харед. Чизош бо мисол чизи беҳтарина. Барои ҳамиқа духтарако ҳамаи шумо беҳуда нашинен дар хона, биёен дар командаи мо кор кунен. Иншоаллоҳ кати пулҳои нағз да духтаро буромада пул кор карда метавонед.